падари шодравон Дамирбек Олимов. ҳамин надорам даъват кардагитон ба. Ту худат як фарзанд ҳастӣ, бояд пеши мо бошӣ. фахр мекард ки ман хуҷандӣ шудам гуфта. Ана ҳамин гуфтаҳо ҳамаш асос дорад устод? касе ки дурӯғ гуфт ҳамаш худо ба. Ва барои хондани сурудҳои Дамирбек кадомиш ба як рӯз гапи сахт задам ки нахон дигар. суруда беиҷозати ман ҳамин суруда. охирон сафарашон ба назди шумо чанд рӯз пеш буд? охирон дидор 21 январ 10 дақиқа истодам ҷуба. флешка ба сабт шуда мондагӣ ҳеҷ аз ёд намерад. нақлиёти Дамирбек ҳамон рӯз ман дидагӣ ман неҳмо худошон. ана ҳаминаш ба афсӯс мекунам ки ман паяш нашудам мегуфта.